ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони гиромӣ. Бисёр суолҳо шуд ки дар бораи такс чӣ гуна бозгардонидани андоз бигӯед. Хуб дӯстон, ба ҳама маълум аст ки муҳоҷироне ки 6 моҳ ба кор меоянд ба шоҳигирии Бритониё ба роҳҳои гуногун андозҳои худро бармегардонанд. Яъне ҳама медонанд ки тариқи шахси сеюм, яъне тариқи байнрафҳо бармегардонанд бисёри муҳоҷирон аз 3 моҳ ё ин ки 2 моҳ ё ин ки 1 моҳ тӯл мекашад ба маблағи 20 фунт ё ин ки 30 фунт ё ин ки 50 фунт ё 40 фунт метиҳанд. Ман намедонам чӣ қадр метиҳанд, бо дигаро пул метиҳанд ки барое ки ҳамин андозашонро баргардонанд. бисёр хуб дӯстон, ин чизро ҳама медонад, ба ҳама равшану муайян аст. роҳи дигаре ҳаст ки шояд дигарон надонанд, бисёр хуб мешавад ки донанд, бисёр хуб мешавад ки ба дигаро равон кунед, донанд ҳама. хуб дӯстон, бо диққат бошед. дар ферме ки шумо кор мекунед тӯли 6 моҳ ё ин ки 3 моҳ дар Бритониё, дар ҳар як ферма шахсони масъуланд. Директор ё ин ки замдиректор ё ин ки котибот ё ин ки менеҷер ҳатман дар ҳар як фермаҳо ҳастанд. пеш аз рафтани шумо, баъде ки 6 маҳ кор мекунед ё 3 маҳ кор мекунед ё 4 маҳ кор мекунед, ин ихтиёри шумо. пеш аз рафтанатон бояд шумо дар ҳамон котибот муроҷиат кунед, яъне пурсед ки барои бозгардонии андози шумо ба кумитаи андози Бритониё мусоидат кунанд. мусоида яъне ба шумо ёрӣ диҳанд. хуб, ба шумо ёрӣ медиҳанд. шумо адресҳои Тоҷикистон, яъне суроғҳои Тоҷикистон ё ин ки Ӯзбекистон ё Қазоқистон ё Қирғизистон ё Россия фарқ надорад, дар куҷое набошед, метавонед ки шумо адресҳоро диҳед, ҳамун коғази кумитаи андоз ба ҳамун суроғи шумо меравад. албатта пули нақд ба шумо намеравад, коғаз меравад ки ҳамин сум, мисол гап 500 фунта ё 200 фунта ё 50 фунта ё 600 фунта ё 1000 фунта, ҳамиқа шумо кумитаи андози Бритониёро қарздор кардед, ба шумо бармегардонем, ба муҳтарам фалонию фалонӣ баргардонем гуфта коғаз меравад ба шумо. баъде ки коғаз рафт, шумо бояд ҳатман корти ванпе дошта бошед бо худ. шумо рақамҳои корти ванперо дар пушташ, дар пушти ҳамон коғаз менависед, суроғаҳои ҳамон корта ба пуррагӣ менависед, ба идораи ванпе равон мекунед тариқи почта, дар куҷое набошед. баъд аз 11 рӯз, 12 рӯз то 2 ҳафта андози шумо боз мегардад тариқи корти ванпе. агар ки ягон нофаҳмиҳо бошад, агар ки ман фаҳмонда натавонистам, ҳатман дар комментариҳо нависед, ҷавоб мегӯем ба шумо ҳадди имкон, ё ин ки видеои нав мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.